зебоӣ, нафосат ва салобат ин нест, ки туро бубинанду таваҷҷӯҳ бикунанд, балки он аст, ки туро вақте диданд, то дер боз дар хотир нигоҳ доранд. яъне доим дар ёди инсонҳо бошӣ. инсонҳо дар ҳар ҷое ва дар ҳар замоне вақте номи туро гирифтанд, бояд ёди зебоиву нафосату салобати ту бикунанд. ва бешубҳа ин хислатҳо на фақат ба намуди зоҳирӣ, балки ба ботини шахс низ рабт дорад. зеро зебоии ҳақиқии нафосат ва салобат аз дохили инсон оғоз меёбад. мегӯянд ку бо намуди зоҳирӣ пешвоз мегиранд, бо хираду ақлу дониш гусел мекунанд. хираду дониш дар куҷост? албатта ки дар ботини инсонҳо. дуруд тамошобинони хеле арҷманди телевизиони Сафина, гулдухтарони зебо ва бонувони фаъоли мо, боз омадем то аз олами муду зебоӣ бароятон хабару маълумоту гузоришҳои нав пешниҳод бикунем. он ҳам дар нашри навбатии барномаи муд ва зебоӣ. умедворем ки моро боз ҳам мисли ҳар вақта ҳамроҳӣ мекунед. давоми ҳафтаи гузашта дар ҷаҳони муд чӣ гуна чорабиниҳои ҳунару зебоӣ ё ба муд рабт дошта баргузор шуд. ҳамин чанд рӯз қабл дар Тоҷикистон фестивал узмуни як матоу садранг ҷамъбаст шуд, ки ба ҳунару ҳунармандӣ ва зебоӣ иртибот дошт. дар Италия бошад, хонамуди Гуччи аз тарҳи дигари истеҳсолии худ, ки атр низ парориш мекунад, модели нави атри машҳури Гуччиро бо номи Гуччи Блум Амбросио Доро пешниҳоди ҳаводорони худ кард. Soweto Fashion Week ё ҳафтаи муди Soweto, ки дар ҷумҳурии Африқои ҷанубӣ баргузор гардид, намоиши коллексияҳои тарроҳони африқоиро ба ҳаводорони муд пешниҳод кард. таваҷҷӯҳи асосӣ ба омезиши анъанаҳои этникӣ ва услуби муосири кӯчагӣ стритвир равона шуда буд. донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон ҳамин ду рӯз қабл дӯстдорону ҳаводорони мудро бо ташкили як намоиши муд ба ҳам ҷамъ овард. ин чорабинии муд зери унвони «Аз Наврӯз то Наврӯз», ки дар толори намоишии донишкада доир гардид, ҷаҳони хоси эҷодиро барои ҳама боз намуд. дар намоиш коллексияи беҳтарин либосҳои занона ва мардонаи муаллифӣ ва гурӯҳи донишҷӯён пешниҳод гардид. ин намоиш чӣ гуна образҳоро дар бар мегирифт ва киҳо коллексияҳои худро пешниҳод карданд. маълумоти пурраттар дар хабари навбатии барнома манзуратон мегардад. аз Наврӯз то Наврӯз таҳти ин унвон дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон фестивали муд баргузор гардид. фестивал имконияти хубе барои омӯзгорон, донишҷӯён ва магистрантони донишкада барои муаррифии маҷмӯи либосҳои омода намудаашон мебошад. муаррифӣ намудани маҷмӯи либос як нав имтиҳоне аст, ки дар он давоми як сол донишҷӯёни ихтисоси дизайни костюм ва газвор, яъне дизайнерони ояндаи либос ва муд бурду бохти корашонро ба устодону меҳмонон ва ҳаводорони олами эҷод манзур мегардонанд. масъулат чун анъана фестивали муд таҳти унвони «Аз Наврӯз то Наврӯз» дар толори намоиши донишкада ташкил ва баргузор гардида истодааст. дар намоиши мазкур коллексияи эҷодӣ, тарроҳони ҷавон, моделерони ҷавон, муассирини донишкадаи давлатии санъати тасвир ва дизайни Тоҷикистон умуман коллексияи эҷодии худро омода намудагӣ ҳастанд ва муаррифии дӯстдорон, ҳаводорон ва алоқамандони соҳаи муд мегардонанд. бояд гуфт, ки баргузории чунин фестивалҳо тарғиби зебоипарастӣ ва дар рӯҳияи зебоӣ, хештаншиносӣ ва худогоҳиву меҳанпарастӣ тарбия намудани ҷавонон ба шумор меравад. дар намоишгоҳи мазкур тарроҳони ватанӣ, намояндагони вазороти идораҳо ва устодону донишҷӯён аз донишкада иштирок намуданд. бисёри донишҷӯёни ихтисоси дизайни костюм ва газвор коллексияи шахсии худро ба намоиш мегузоранд. кӯшиш мекунанд, ки ҳар сол беҳтару беҳтар шаванд. қайд кардан мехоҳам, ки онҳо тавонистанд, ки либоси аврупоиро бо нақшу нигори миллии тоҷикон омехта карда, боз нави либоси навро пешниҳод намоянд. фестивали мазкур аз соли 2015 инҷониб бо иштироки дастпарварони донишкада баргузор мегардад. боиси ифтихор аст, ки бо баргузории чунин намоишҳои муд, фарҳанг ва тамаддуни бою рангини тоҷикон ҳатто дар арсаи ҷаҳон низ муаррифӣ мегардад. дар
дар намоиши аз наврӯз то наврӯз иштирок кардем. Номи коллексиямон асрори нил мебошад, ки дар коллексиямон мо бо матоъҳои шолк, шифон ва муҳраҳои сафеду зард коллексиямонро омода кардем. Дар коллексиямо 6 либос буд, ки 6 либосро мо дар тӯли 3 моҳ ба анҷом расондем. мақсад аз баргузории ин намоишгоҳ шиносонидани насли ҷавон ба фаъолияти донишкада, муаррифии корҳои эҷодии донишҷӯён ва ба ин васила ҷалби ҷавонону бонувон ба анъанаҳои миллӣ мебошад. урфу одат ва тарзи либоспӯшии занонаи мардуми тоҷикро ва ҳамин либосҳои миллии худмонро ба таври боз ҳам муосиртар яъне ки нишон медиҳанд дар ин ҷо. ҳамчунин дар оғози намоиш зикр гардид ки либос ҷузъи ҷудонашавандаи моддӣ ва маънавӣ мебошад, ки аз ҷониби инсоният ихтироъ ва истеҳсол карда шудааст. Либоси миллӣ як рукни фарҳанги миллат ба шумор рафта, ёдгоре аз гузаштагон аст, ки дар тӯли қарнҳо зебоияшро гум накардааст ва минбаъд низ гум нахоҳад кард. ин албатта як фахри кафедраи мо мебошад, ки ҳар як омӯзгор ки фаъолият мекунад дар ин кафедра, ҳаракат мекунем ки дар дили ҳар як донишҷӯ фарҳанги миллии худамонро бедор кунем, фарҳанги миллии худамонро эҳё кунем, ки дар ҳар як сару либос фарҳанги миллии мо бошад. дар ин чорабинии муд дар ҳар як либоси пешниҳодшуда унсурҳои миллӣ бо нозукии хоса дарҷ гардид. Инчунин дар намунаҳои либосҳои офаридаи донишҷӯён матоъҳои рангоранги миллӣ бо услуби замонавӣ истифода шуданд, ки аз ҷониби ҳаводорони муд ва иштирокчиён хуб пазируфта шуд. ҳафтаи қаблӣ ва боз ҳамин чанд лаҳза қабл гуфта гузаштем, ки дар мамлакат фестивал озмуни якматоу садранг ҷамъбаст гардид. маросими ҷоизасупории он дар саҳнаи бошукӯҳи театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид. Чун ҳар вақта дар ҷамъбаст дар маросими ҷоизасупории ҳар як озмун беҳтаринҳо ғолибон муайян шуда эълон мегарданд. Кумитаи тадорукот айнан ҳамин корро кард ва ғолибонро бо тӯҳфаҳо ва мукофотпулиҳо қадрдонӣ намуд. Биёед бубинем ки киҳо сазовори ҷойҳои намоёну ифтихории фестивал озмуни якматоу садранг барои соли 2026 шуданд. дар шаҳри душанбе даври ҷамъбастӣ ва маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ якматоу садранг ва намоишфурӯши маҳсулоти чакан, нақшдӯзӣ ва зардӯзӣ баргузор шуд. Дар он шаҳри душанбе ба гирифтани ҷойи якум мушарраф гардид. ҷойи дуюмро ҳунармандони вилояти Хатлон ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сазовор гаштанд. Намояндагони вилояти Суғд, ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Ҳисор соҳиби ҷойи сеюм шуданд. дар доираи фестивал озмун инчунин аз ҷониби ҳунармандони шаҳру ноҳияҳои мамлакат, ки барои иштирок дар намоишфурӯши маҳсулоти чакан, нақшдӯзӣ ва зардӯзӣ ҳамчун худпешбар ба тариқи паёмак ба Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат карда буданд, маҳсулоти гуногуни ҳунармандиро ба намоишфурӯш гузоштанд. Зимни маросими ҷоизасупорӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилраво Мансурӣ иброз доштанд, ки баргузории фестивал озмун ва намоишфурӯш яке аз тадбирҳои муҳим дар самти гиромидошти арзишҳои асли фарҳанги миллӣ мебошад. Таъкид гардид, ки он ба тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, баландбардоштани эътибори нақшунигор, сӯзанидӯзию гулдӯзӣ, чакандӯзию зардӯзӣ дар матоъҳои ватанӣ, намоиш додани ҳунари волои тароҳону ҳунармандон, пешгирию хурофоту бегонапарастӣ ва тақлидкорӣ ба фарҳанги бегона равона гардидааст. дарёфти чеҳраи нав, дарёфти беҳтарин тарроҳ, беҳтарин қаламкаш, беҳтарин наққош, беҳтарин духти либосҳои миллӣ, беҳтарин нафароне ки имрӯз аллакай бибинед ки корхонаҳои хурду миёнаи яъне ки саноатӣ имрӯз роҳандозӣ кардида истодааст, ки мо имрӯз бояд ки як майдони рақобатро ташкил намоем, як майдоне бошад ки имрӯз яъне ки тарроҳон зиёдтар шаванд, тарроҳон яъне ки ҷалб шаванд. Имрӯз боз анамун либосҳои миллии моро имрӯз чӣ хеле ки дида истодаем, чӣ қадар бо тарҳи наву замонавӣ эҷод карда истоданд, яъне ки эҷодкорон зиёд шаванд, навқаламон зиёд шаванд ва мақсади фестивал озмун ҳам дар ҳамин аст. ташкилкунандагон баён намуданд, ки фестивал озмун аз рӯи 8 номинатсия дар сатҳи маҳал, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва вилоятҳо гузаронида шуд.
ёдовар мешавем ки дар даври ниҳоии фестивалозмои ҷумҳуриявӣ якматоу садранг беш аз 700 нафар намояндагони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, вилоятҳои суғду хатлон, шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Фестивалозмони ҷумҳуриявӣ якматоу садранг ба як минбари муҳими муаррифии фарҳангу ҳунари миллӣ табдил ёфтааст. фестивалозмон барои ҷалби занону духтарон ба ҳунаромӯзӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтисоди оилавӣ мусоидат менамояд. акнун замони он расидааст ки тамоми расонаҳои осиёву аврупо ва ҳатто амрико дар бораи муди тоҷик ҳарф бизананд. бале, дуруст шунидед. баргузории Tajikistan Fashion Week ҳафтаи муди Тоҷикистон далели ин гуфтаҳост ва чанд муддат қабл як тарроҳи узви фаъоли ин чорабинӣ дар ҳафтаи муди Нью-Йорк Тоҷикистонро намояндагӣ карда буд. ин як факт аст. ва аммо баъд ин навбат тарроҳони дизайнерони хориҷ ва дохили кишвар аз 15 то 17 май бо коллексияҳои навтарини худ вориди фазои муди Тоҷикистон шуданду на фақат маҷмӯи нави либосҳо, балки ҳунару маҳорати баланди тарроҳиву дизайнерии худро ба намоиш гузоштанд. Tajikistan Fashion Week 3 рӯз идома кард. рӯзи аввал чӣ гуна гузашт? кушодашавӣ чӣ хел баргузор шуд? ҷавоби ин саволҳоро аз гузориши ҳамкорамон Суҳуробшоҳ Давлатзода пайдо хоҳем кард. Tajikistan Fashion Week рӯзи якуми ҳафтаи муди Тоҷикистон аз пресс-конференсия оғоз шуд. Имсол аллакай мавсими 16 аст ки ин чорабинии муд баргузор мешавад. ин навбат мавзӯи он ба фаъолияти эҷодиву ҳунарии ансамбли эстрадии Гулшан, рамзи фарҳанги миллӣ ва ҳунари саҳнавӣ бахшида шудааст. ансамбли Гулшан аз ҷониби шахсияти барҷастаи фарҳангӣ Ориф Шорифов таъсис дода шудааст ва он дар ҳифз ва таърихи анъанаҳои тоҷикӣ, мусиқӣ ва либоси саҳнавии миллӣ нақши муҳим бозидааст. мавзӯи мавсими имсола тарроҳони тоҷикро ҳанӯз аз замони эълон хеле дилгарм карда буд. тарроҳи шинохтаи тоҷик Мавлюда Ҳамраева низ коллексияи худро ба ҳаводорони муд пешниҳод кард. Мне очень лестно видеть разных дизайнеров разных стран и перенимать опыт. Хоть мы и взрослые, все равно мы всегда учимся. Всегда интересно видеть мнение художников разных стран и, конечно же, их культуру. И в то же время очень хорошо развилась мода в Таджикистане и в Средней Азии. Мы являемся сейчас одной из центральных, как говорится, мест создания и развития моды в Средней Азии. дар ин мавсим бо илҳом аз мероси ғании фарҳангии ансамбли Гулшан тарроҳон коллексияҳои худро пешниҳод менамоянд ки дар онҳо унсурҳои анъанавӣ аз нав бо диди муди муосир тасвир меёбанд. муколамаи зиндаи байни гузашта ва ояндаро дар коллексияи нави тарроҳон эҳсос кардан мумкин буд. бояд гуфт ки ин гуна тарзи пешниҳоди мавзӯъ ба ҳуввияти миллӣ низ таъсиргузор хоҳад шуд. дар рӯзи аввали ҳафтаи муди Тоҷикистон тарроҳону дизайнерон аз дохил ва хориҷи кишвар ба монанди Маҳина Раҷабова, Эмрер Немоглу, Латофат Олимова, Икат Байасмира, Мавлюда Ҳамраева ва дигарон коллексияҳои нави худро намоиш доданд. Моя коллекция – это совместная коллекция между Россией и Китаем. Моя коллекция здесь сегодня представляет 20 платьев. В основном материал использую шелк. И рисунки полностью это как бы наши обе культуры, китайская и русская, совмещена. Мне пыталась как бы концепция – это как мы похожи через наши сказки, наши сны на том, что мы выросли. дар доираи ҳафтаи муд тарроҳон аз кишварҳои Туркия, Гурҷистон, Озарбойҷон, Қазоқистон, Узбекистон ва Россия иштирок карданд. ҳафтаи муди Тоҷикистон ки ҳамасола бо дастгирии Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад, ҳамчун платформаи фарҳангӣ барои пешбурди фаъолияти эҷодии тарроҳони маҳаллӣ, таҳкими робитаҳои байналмилалии кишварҳо ва рушди соҳаи муд дар минтақа хизмат мекунад. Tajikistan Fashion Week дар ҳақиқат минбари муаррифгари ҳунар, санъат ва истеъдод аст. ҳамасола ҳар мавсим ба мавзӯи хосе бахшида мешавад. агар мавсими 15-ум ба ганҷҳои хазинаи Амударё бахшида шуда буд, мавзӯи мавсими 16-ум ба фаъолияти ансамбли Гулшан бахшида шуд. ташкилкунандагон ҳар як тарроҳу дизайнерро бо таъкид ба он ки ба фаъолияти ансамбли Гулшан шинос шаванд ва суруду таронаҳои машҳури онҳо илҳом бигиранд, ҳанӯз чанд моҳ қабл огоҳ карда буданд ва бешубҳа аксарияти тарроҳон ба ин мавзӯъ низ такя карданд.
хуш тамошобинони азиз, идомаи ин гуфтаҳоро гузориши ҳамкорамон Ёсуман Мусозода пурратар мекунад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба гузориши навбатӣ, ки рӯзи дуюми ҳафтаи муди Тоҷикистонро дар бар мегирад. Марҳамат Ёсуман. Индира Кутфидинова, Маҳина Олимзода, якчанд тарроҳи дизайнери дигар ин навбат коллексияҳои нави худро рӯи подиум пешниҳоди ҳаводорони муд мегардонанд. Мутмаинем, ки тарроҳони рӯзи дуюми мавсими 16-ум таваҷҷӯҳи ҳама ҳаводорони мудро бо коллексияҳои худ ҷалб мекунанд. Зеро бо заҳмати зиёд ва муҳаббати хоса маҷмӯи либосҳои тарроҳишударо омода карданд. Биёед якҷо дохили толор мешавем ва он ҳама зебоиро якҷо тамошо. Сегодняшняя тема нашего показа – это был про роскошь, про то, как женщина себя чувствует, что она должна быть всегда роскошной и всегда при параде. Тарроҳон аз ҷумҳуриҳои Туркия, Гурҷистон, Озарбойҷон, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Русия дар рӯзи дуюми ҳафтаи муд коллексияҳои худро ба намоиш гузоштанд. Ба таъкиди дастандарткорон, Таҷикистан Fashion Week ҳамчун пули фарҳангиест, ки ҳунармандони соҳаро новобаста аз кадом кишвар буданашон ба ҳам мепайванданд, то аз кору ҳунари эҷодиёти якдигар илҳом мегиранд. Подготовка шикарная, площадка шикарная. И у девочек действительно такие эмоции. И то есть я вам могу сказать, мне есть с чем сравнить. Не хуже европейских показов мировых, если даже не лучше. Потому что я по всему миру на всех мировых площадках была. Прям вау, фурор. Ну прям вот супер. Организация прям вот 10 из 10. И у меня девочки прям все довольные. Вот сейчас мы видео отправляем тем девочкам, тем моделям, которые не приехали, они прям очень сильно пожалели. ёдовар мешавем, ки мавсими 16-уми ҳафтаи муди Тоҷикистон ба фаъолияти эҷодиву ҳунарии ансамбли эстрадии Гулшан рамзи фарҳангии миллӣ ва ҳунари саҳнавӣ бахшида шудааст. Имсол дар доираи баргузории ин чорабинии бошукӯҳ 10 нафар тарроҳи ҷавону навқадами тоҷик бо сарпарастии ширкати IM Group ба Аврупо барои таҷрибаомӯзӣ равон карда мешаванд. Ин хеле имконияти бузург барои дизайнери муваффақ шудани тарроҳони ҷавон аст. Мы представили коллекцию RV Models, которая называется «Калейдоскоп». Эта коллекция говорит о том, как важно ценить жизнь и как важно понимать, что жизнь может быть разной. И очень важно любить жизнь, быть счастливым, знать, чего вы хотите, радоваться каждой минуте, мечтать и не забывать о себе. И тогда вся страна и все люди будут всегда добрыми и помогать друг другу. ҳамин тариқ пас аз 3 рӯз мавсими 16-уми ҳафтаи муди Тоҷикистон бо муаррифии маҳсули эҷодию тарроҳии гурӯҳи навбатии иштирокчиёни ин чорабинии рангини фарҳангӣ дар соли 2026 ҷамъбаст гардид. Дар рӯзи сеюм Зулфи Назарова, Тимур Турсунқулов, Умед Кучкалиев, Алфия ва Гулфия ва дигар тарроҳони шинохта бо намунаи охирини маҳсули эҷодии хеш ба фазои ҳафтаи муди Тоҷикистон рангорангии хос бахшиданд. зебоӣ аз ҳамон лаҳза оғоз меёбад, ки шумо қарор медиҳед худатон бошед, гуфтааст дизайнери машҳур Коко Шанел. Ин гуфтаҳо моро ба он водор мекунад, ки худамон бошем, аз худамон касеро насозем, зеро инсони комил будан зеботар аз муд аст. хуш тамошобинони азизи телевизиони Сафина, бо таманнои он ки доим зебо бошеду дар муд ва беҳтарин хислатҳои инсониро аз зебоӣ болотар бидонед, анҷом мебахшем нашри навбатии барномаи муд ва зебоиро. То нашрҳои дигар хубу саломату хушбахту муваффақ бошед. Хайр азизон.